кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. шаби 29 ба 30 августи соли равон 3 нафар аъзои ташкилоти байналмилалии террористӣ бо мақсади анҷом додани амалҳои террористӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатӣ хатти сарҳади Афғонистону Тоҷикистонро дар минтақаи Кеврони ноҳияи Дарвоз ба таври ғайриқонунӣ вайрон намуданд. Дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. далели мазкур сари вақт аз тарафи сохторҳои Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ошкор гардида гурӯҳи махсуси амалиёти зидди террористӣ ба ҷои ҳодиса сафар баргардид. қаламрави масири ҳаракати террористон дар минтақаи назди сарҳадӣ иҳота ва зери назорат гирифта шуд. субҳи санаи 5 сентябр дар лаҳзаи мувофиқ дастаи зидди террористии амниятӣ ҳалқаи иҳотавиро дар макони будубоши террористон маҳдуд сохта аз аъзоёни гурӯҳи террористӣ талаб намуд ки таслим шаванд. террористон ба амри кормандони мақомоти амният итоат накарда аз тамоми намуди силоҳи дар ихтиёр доштаашон оташ кушоданд. дар натиҷаи амалиёти ҷангӣ 3 нафар аъзои гурӯҳи террористии саропо мусаллаҳ безарар гардонида шуданд. маълум карда шуд ки дар баробари силоҳҳои дар ихтиёри террористон қарор дошта қаблан аз ҳудуди кишвари ҳамсоя миқдори ҳаҷман калони аслиҳа, лавозимоти ҷангӣ, маводи тарканда, воситаҳои алоқа барои таъмини террористон интиқол ва дар паноҳгоҳ ҷой карда шуданд. дар ҷои ҳодиса ва паноҳгоҳи махфӣ силоҳ ва муҳимоти ҷангии зерин дарёфт ва мусодира гардид. аз ҷумла 5 адад автомати калашников, 2 силоҳи снайперии М16, истеҳсоли амрико, 1 карабини М4, 1 тапончаи тамғаи GF, 1 тапончаи Беретта, 2 тапончаи SZP-07. дар дафтарҳои аъзоёни гурӯҳи террористӣ бо харита, нишонаҳо, рӯйнависҳои тарзи омода кардани маводи тарканда, шаклҳои ҷойгир кардани онҳо дар шароити хонаҳои истиқоматӣ, муассисаҳои давлатӣ, макони серодам ва дигар санадҳо дарёфт гардид. дар натиҷаи таҳқиқ омӯзиши маводу ҳуҷҷатҳои мусодирашуда ва ҷасади террористон муайян гардид ки онҳо аъзои ташкилоти террористии ҷамоати Ансоруллоҳ мебошанд. аз рӯи ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда чорабиниҳои фаврӣ ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ идома дорад.